салом дӯстон, баъзе вақтҳо аз ҳоли футболбозони тоҷик раҳмам меояд. Мегӯям зор бигирям. Яке дар бозор мефурӯшад, дигаре таксӣ мезанад, сеюмун сантехник аст то чорум дар мулки бегона ба кимкадом корҳо машғул. сабаби ҳамаи инро шумо аз ман беҳтар медонед. Нарасидани пул, мушкилиҳои ҳаррӯзаи зиндагӣ, хӯрондани оила, хӯрдану зистан. Гапи асосӣ ҳамон пул аст ки дар қисми бештари дастҳои тоҷик нест. Бозингарон бо маоши клубҳои кишвар ҳаёт пеш бурда наметавонанд. Боз як нафари дигар футболи кишварро ба дари бегонаи мардуми рӯз иваз кард. Видеои имрӯзаро бо ҳамин хабари таби одамро хиrakунанда оғоз мекунем. лайки қиматбои худро гузоред ва то охир бо мо бошед. бозии муҳими ҳафта Манчестер Юнайтед ба меҳмони Ливерпул меравад. Нигоҳ карда ба ҳолати дастаи МЮ, онҳо он қадар шанс надоранд ки дар Энфилд ягон хол ба даст оранд. барои ҳамин прогнози ман ғалабаи дастаи клуб ва тотал бол 6-3. интихоби худро шумо метавонед дар 1x кунед. ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва чандин топ клубҳоро сарпарастӣ мекунад. танҳо дар мо ва танҳо барои шумо промокод тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар аввалин пардохтатон соҳиби $100 бонус гарден. ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. арабҳо аз идеяи ҷалб кардани Муҳаммад Салоҳ ба чемпионати Арабистони Саудӣ даст накашиданд. барои равзанаи трансферии тобистона ба ҳаят ҷалб кардани бозингари мисрӣ ҳадафи асосии арабҳо мебошад. ин зимистон Ливерпул бозингари беҳтарини худро аниқ ҷавоб намедиҳад. гап сари он ки бозингари дигар дар мавқеи ӯ харидорӣ нашудааст. Ливерпул бояд ба рафтани Салоҳ худро пурра омода кунад. тобистони гузашта дастаи Ал-Иттиҳод бисёр кӯшиши зиёди ҷалб сохтани Муҳаммад Салоҳро карда буд. наметавон гуфт ки Салоҳ зид буд. баръакс, агар ба хабарҳо бовар кунем, Салоҳ омодаи гузариш ба Арабистони Саудӣ буд. аммо клопу дигар роҳбарони даста сади роҳи ин гузариш шуданду ҳатто аз пули хеле калони арабҳо даст кашиданд. аммо акнун дар равзанаи навбатии тобистона арабҳо боз ба ин масъала бармегарданд ва ин навбат масъалаи ҷалби Муҳаммад Салоҳ хеле ҷиддӣ гирифта мешавад. тибқи хабарҳои охир, бурдани Салоҳ ба Арабистон ҳатто муҳимтар аз трансфери Криштиану Роналду хоҳад буд. аз худи ҳамин гуфта маълум мешавад ки то кадом андоза арабҳо ин масъаларо ҷиддӣ гирифтаанд. барселона ва реал мадрид аз пайи амалӣ кардани идеяи сохтани суперлига ҳастанд. дар сурати дар амал татбиқ шудани лоиҳаи суперлига дастҳои барселона ва реал мадрид ҳар яке соҳиби 1 миллиард евро мешаванд. гап сари он меравад ки бо шарофати ин ду даста лоиҳа барбод нарафт ва то ҳол имконияти оғоз кардани он вуҷуд дорад. агар суперлига оғоз шавад, барселона бо гирифтани 1 миллиард евро метавонад мушкилиҳои зиёди худро ҳал кунад. гуфта мешавад ки реал мадрид ҳам проблемаҳои молиявии монанд ба барселона дорад. ҳарчанд дар байни омма ин чиз камтар эҳсос шавад, вале реал ҳам аз мушкилиҳои пулӣ озод нест. агар лоиҳаи суперлига дар сатҳи лоиҳа боқӣ монад, пас Флорентино Перес роҳҳои дигари ҳал кардани ин мушкилиҳоро меҷӯяд. рӯзи 21 декабр суди аврупоӣ қарори худро дар бораи суперлига мебарорад. саркардагони лоиҳа умед доранд ки суд қарорашро ба нафи онҳо мебарорад, чун уефа бояд монополия накарда ҳамаи мусобиқаҳоро худ нагузаронад. роҳбари ассотсиатсияи клубҳои аврупо, президенти ПСЖ Насир Ал-Хелайфи айни замон аз клубҳои дигар имзои иштирок накарданро дар суперлига ҷамъ карда истодааст. гуфта мешавад ки аввал дар лоиҳа дастҳое иштирок мекунанд ки таърихи бою ғанӣ доранд, вале айни ҳол дар вазъияти мушкил қарор доранд. инҳо ПСВ, Фейнор, дастаҳои Португалӣ, Цверна Звезда ва ғайраҳо мебошанд. дастаи Челси як гала футболбоз гирифта айни замон ҳайрон мондааст ки бо ҳамаи онҳо чӣ кор кунад. лондониҳо мехоҳанд Мадуека, Чалоба ва Медсенро аз даста ҷавоб диҳанд. дар равзанаи хариду фурӯши зимистона ба дастаи Челси пул дар кор мешавад. барои ёфтани ин маблағ Челси дигар киссаҳои болиро нигоҳ накарда сиёсати трансфериро метавонад тағйир бидиҳад. бархе аз бозингарони нодаркорӣ аз даста ҷавоб дода хоҳанд шуд. номи 3 нафарро аллакай гуфтем. ғайр аз онҳо Армандо Броя низ нафари зиёдатӣ ва бекор дар сафи лондониҳо ба назар мерасад. ӯ ҳам метавонад аз дастаи шаҳри Лондон равад. аммо рафтани ин бозингар аз хариди навбатии Челси вобастагӣ хоҳад дошт. агар аристократҳо дар мавқеи ҳамлагари марказӣ ягон нафари дигарро даъват кунанд, дар ин сурат дарҳо барои Армандо ба 4 тараф боз мешаванд. айни замон Челси боз ба масъалаи ҷалби Виктор Осимхен бармегардад. барои пули ӯро додан лондониҳо бояд чанд бозингари худро ба фурӯш барорад. Трево Чалоба, Иан Матсен ва Нони Мадуеке дар навбати якум ҳастанд.
исмоил алимардонов меъмба дар русия барои пеш бурдани ҳаёташ ва кор кардани пул меҳнат хоҳад кард. биёед ба видеои кӯтоҳи ин бозингар назар кунем. Салому алейкум бародаро. Ман бывший игрок Файзқан Исмоил Алимардонов. 5 моҳ бозӣ кардам, олик ман надодам. Маҷбур шудем партоем, бад футбола партоем бирем кор кунем. аз ин навор маълум мешавад ки дар дастаи Файзқан ба Исмоил Алимардонов 5 моҳ музди меҳнат надоданд. ман бовар надорам ки Алимардонов ягона нафаре бошад ки ӯро чап гирифтанду ба ӯ маош надоданд. бо эҳтимоли ғолиб дар дастаи Файзқан қисми зиёди даста азият мекашад. чунон менамояд ки дигар дар дастаи Файзқан бозингаронро ба ким кадом ваъдаҳо розӣ карда истоданд то ба майдон оянд. аз чанд нафари дигар ки боз наздиктар ба мавзӯъ ҳастанд дар бораи вазъияти даста пурсон шудем. ҳолати Файзқан ҳанӯз аз мавсимҳои гузашта бад аст. мо дар ин ҷо Файзқанро ба танҳои гунаҳгор карданӣ нестем. қисми бештари дастоҳо ин мушкилиро доранд. агар хеле чуқур ба масъала назар андохта шавад, проблемаҳои хеле калон рӯи об баромадан метавонад. ба мисли Исмоил Алимардонов бозингарон хеле зиёданд ки футболро тарк карда ба муҳоҷирати меҳнатӣ мераванд. дар насли нави бозингарон ин ҳодиса зиёд рух медиҳад. метавон ҳамон 16-солаҳоеро ба хотир овард ки дар Малайзия дар чемпионати Осиё то финал рафта, баъдан дар ҷоми ҷаҳонам иштирок намуданд. онҳо ҳам бо футбол ба монанди Исмоил Алимардонов рӯз гузаронида натавонистанду маҷбур ба муҳоҷират рафтанд. агар ҳамин ҳолат идома ёбад, мисли Исмоил маҷбур шидум, партофтум бисёр мешавад. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.